шеър дар бораи блогерҳои тоҷик ва ютуби тоҷикӣ. як қиссаи хандоханд сартопояш пур аз панд баҳри блогерҳои тоҷик, мисраъҳои дилписанд. роҳ ба сӯи маърифат роҳнамо ютуб шидааст. касбу кори блогерӣ ба ҳама мансуб шидааст. як ба як оғоз кунам. касе ки интизор аст таърифи ҳар блогер имрӯз ба ман дар кор аст. ютуб марди замон аст, ситора дар ҷаҳон аст, шоҳи блоги тоҷикон, ҳақдӯст шоири ҷавон аст. ба ҳамаи блогерҳо аввал мегӯям дуруд, ҳурмату эҳтиромам баҳри шумост ин суруд. гӯш кунед эй блогерҳо, бас кунед шуру ҷангро, айб аст байни халқҳо фикри номусу нангро. андеша пеш аз гуфтор, эй блогери номдор, имрӯз дифоъ мекунам аз тоҷикони тоҷдор. афсӯс баъзе блогерҳо беҳад шуданд беномус, наворҳои фаҳшро паҳн мекунанд ҳар рӯз, ки зани фалониро видео бо марди бегона. кори шумо чӣ бародар? аллоҳ худаш медонад чӣ кори шармандагист дар ҳаёту зиндагист. баҳри шахси бофарҳанг ба фикрам бас будагист. худованди меҳрубон дар замину дар осмон, блогерҳои тоҷикро аз фитнаҳо бираҳон. биёед бо ҳам дӯст шавем, роҳи дини ҳақ равем, домани некӣ дошта баъд аз пай ризқ давем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. бародарон ва хоҳарони имонӣ ва исломии ман, бо шумо будам банда ҳақдӯст.